ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дуюм TJ. Тамошобинони гиробӣ, айни ҳол қарор дорем дар территорияи южни. На марҳамат, аз ин тараф боло агар равем, территорияи колхози Россия мешавад, аз ин тараф агар боло равем, территорияи текстил ва танк. ҳавли имрӯзаамон дар ҳамин территорияи южни ҷойгир аст. Дӯстони азиз, 4 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона дорад плюс прихожая. кӯчаҳош ҳамаш асфальт кардагӣ освещения дорад. Хулоси гап маҳаллаи намунавӣ. марҳамат мегузарем ба худи хонаи фурӯшӣ. бениҳоят ремонти аҷоибот дорад. Камтарпас ҳамашро нишон дода мефаҳмонем. боз дӯстони азиз, ҳама ҳавли пол низ заминаш брусчатка задагӣ, ороиш додагӣ. хона низамедни уклон кардагӣ, то ки ягон хел об ҷамъ нашавад. ина марҳамат, инҷо кухня, қатъи ҷои умуввалник барои дастшӯӣ, инҷо бошад якум меҳмонхона. аз инҷо агар хел болотарак равем, ҳоҷатхонаву ҳамом мешавад. аз инҷо боз як дари хона. аз инҷо агар болотар равем, веранд мешавад ва худи ҳавлӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз кухня сар мекунем. хона ду линияи об дорад, обуш ҳамавақта. ана инҷо дӯстони азиз кухня мебошад. чӣ хеле ки мебинед ремонташ бениҳоят хуб. масъалаи свет тамошобинони азиз, барқаш ҳамавақта мебошад. даруни шаҳрай сталбаи свет дар пеши хонае метавонем бо 380 гузаронем. документҳои хонаем ҳамаш 100%. мегузарем ба якум меҳмонхона. якум меҳмонхона мебошад. обши ҳавли 4 дар хона плюс прихожая. ва ин дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, финская печка мебошад. 4 хонара гарм мекунад, яъне меҳмонхона, спальни, детский ва прихожӣ ба ҳезум, кумур ва газ қатъӣ метавонад хонаро гарм кунад. ҳама хонаҳо чӯбияни наполошам дӯстони азиз, чӯбияи бениҳоят босифат кардагӣ ва трезаҳошам ҳамаш трезаҳои пластикии туркӣ мебошад. акнун мегузарем ба ҳамому ҳоҷатхона. ҳамом яъне ванна термикс дорад тамошобинони азиз ва таги термиксда ҷои мошинаи ҷомашӯӣ. полош керамическая плитка кардагия. деволош жидки абой задагия. зимистонда худаш гарм мекунад, тобистонда худаш хунук мекунад. технологияи аврупоӣ мебошад. даруни душ бошад полош мозаика кардагӣ. худи поли ҳамом керамическая плитка, чӣ хеле ки гуфтем. мегузарем ба ҳоҷатхона. марҳамат, инҷо ҳоҷатхона ва мусталбхона. хонаҳо жидки абой кардагианд ранги ҳамом ва канализатсия дорад. оби гарм, оби хунукам 100% муайён мебошад. дӯстони азиз, ин фақат якум хонаву кухни, ҳамому ҳоҷатхона буд. боз 3 дар хонаи дигар қатъи прихожӣ ҳаст. ремонти увош бошад, боз аҷоибтар. чӣ хеле ки мебинед, хона мансард дорад. мансардаш тайёрай барои дуюм ошёна шудан, фақат перегородка ва утеплит кардан дар корай тамом. инҷо даромадгоҳ яъне прихожӣ мебошад. дари детский ва ин бошад дари дигар меҳмонхона. чӣ хеле ки гуфтем, ҳама хонаҳо чӯбиянд ва заминшам чӯбияй бо айболош ламинированӣ абой задагиай. ҳама хонаҳо дарошам чӯбияй босифатай. инҷо бошад ҷо барои шкаф тайёрай. шкафи прихожка. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. инҷо меҳмонхона ва чӣ хеле ки мебинед, ҳама хонаҳо натиҷанои паталок доранд, рангошон алиш мешаванд. пол ҳамаш паркетни чӯбай, ручная работа бо айболош ороиш додагӣ айболош. ҳамаи ҳамин ручная работа. инҷо ҷои телевизор ва живои абой задагиянд, яъне ки рангаш алиш мешавад, вобаста аз куҷо шумо мебинед ин абоя ва аз вақту соат, яъне рӯзонаю ки шабона. деволош бошад венецианский мрамор задагия. акнун мегузарем ба детский, яъне ҳуҷраи кӯдакона.
абои потолок бо худаш фосфор дора, дар вақти торикӣ аҷоиб рӯшанӣ мекунад. боз як маълумоти дигар, ҳама хонаҳо алоҳида автомати свет гузарондагианд. мегузарем ба спальни, яъне ҳуҷраи хоб. ҳамаи ремонтуш бо сифат ва маҳсулотуш падзаказ ай Туркия ва ай Москва овардагианд. хонаи 2020 сол сохтагианд ва ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. соҳибуш ҳозир слошна сум дар кор шудагиай, барои ҳамин мефурӯшанд. ҳамон фински печкаи гуфтагимон 4 хонаи гарм мекунад: меҳмонхона, спальни, детский ва прихожая. масоҳати жилои хона 100 метри квадратӣ мебошад, беҳисоби кухни, ҳамом, ҳуҷатхона, веранд ва ғайра. венецианский мрамор каткадагиай ва барои телевизор, музыкальная гарнитура ҳамаш гузарондагӣ. ҳамаи хонаҳоро нишон додем. акнун мегузарем ба боқимонда хавли ва веранд. инҷо веранд мебошад, боз погреб ҳам дорад. ин деволи хона то охирам меравад. дӯстони азиз, ин бошад дуюм ҳавлии фурӯшӣ. аз ҳамин соҳиби хона мебошад. ягон тақрибан 1 ё ки 2 рӯз пас навори ҳамишам дар канал меброяд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, замини ҳавлӣ аввал паст будагиай, хонара баланд кардагиянд, барои ҳамин боз погреб ҳаст. инҷо бошад веранд, ледни мебошад, тагш полни подвалай, деволош полни хишти пухта қатияй. оянда мешавад бо ба ҳазур дуюм мошинаша бардоштан, фундаметрш 100% ҳамхали имкониятро дорад ва дар инҷо мешавад отдельни кухня, ҳамом, ҳоҷатхона, кухнӣ сохтан шароит ҳаст. нархи хона $70,000 мебошад. хотиррасон мекунем ки замин дар ҳамин территория, замини холӣ аз $13,000 сар мешавад нархаш, чиба ки даруни шаҳре, ҷошам бениҳоят ҷои хуб, канализатсия дорад, свет, об ҳамавақта. дар сохтмони ҳамин бино соҳибуш бениҳоят маблағи калон сарф кардагиянд, лекин ҳозир бошад сум дар кораашон, барои ҳамин бо нархи $70,000 срочна мефурӯшанд. дӯстони азиз, дар ин нарх ихали ҷода ҳамин гуна хона ёфтан номумкин аст. нархи хона савдо мешавад ва алишам мешавад ба як хонага ё ки ду хонага дар маркази шаҳр бошад, болои сум дода шавад, барои ин ки соҳибуш да срочна сум дар корай. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи каналмон гап занед. то боздид, барори кор шумо. худо нигаҳбон.